ҳозир ман ба шумо як роҳи бепул проверка кардани патенти худро нишон медиҳам. яъне бо ин роҳ шумо метавонед бисанҷед ки патентон сӯхтагӣ аст, ягон штраф дорад, аннулирован шудагӣ бошад. албатта бо ҳамин роҳ метавонед фаҳмед. ин роҳи бепул аст, ба ягон кас сум супоридан ёки ба ягон сайт даромада ягон чиз кардан шарт нест. хоб тайёр бошед, сар кардем. хоб барои проверкаи патент барои мо дар кор мешавад патент, паспорт ва госуслуга. ҳозир ба госуслуга медароем ва вақте ки вориди госуслуга шудем, болои ана ҳамин робитча пахш мекунем. вақте ки дар болои робитча пахш кардед, дар инҷа автоответчик мебарояд, проверка патент менависед. вақте ки нависед, чанд пунктҳо мебарояд. мо ба ана ҳамин якумаш ки проверка разрешительных документов иностранца ҳаст, айнан ҳамин дар кор аст. вақте ки ӯро пахш кардед, бо камтарак загрузка меравад, зависит аз интернети шумо аст. баъдан начадро пахш мекунед. вақте ки начадро пахш кардед, дар инҷа мебарояд проверка ВНЖ, проверка РОП ва патема медароем. баъдан дар инҷа даниёи паспорта мебарояд, ҳамаш верна бошад, верна зер мекунед. дар инҷа бошад даниёи патента задан дар кор аст. хоб якум серияи патенте ки дар рӯи патент аст, ӯро менависем. дар ин тарафаш номери патента. хоб бланк патента навистаги ҷошта, пушташ ба серия ва номер аст, ҳамонро мо менависем. хоб дар поён бошад, агар дар инҷа мо даниёи паспорти худмона, паспорти заграна менависем, загран паспорт тоҷикира. хоб мо серияи паспорт надорем, ба ҳамин хотир ман инҷа просто нависем, шумо ба нишон диҳам ки серияи паспорт ягон чи нависед, ҳеч чи намебарорад, данни не найдени. мо серияи паспорт надорем, просто номер дорем. номери паспорта правилно менависед. вақте ки правилно паспорта даниёша номераша правилно ки нависед, баъд проверкаро пахш мекунед. вақте ки пахш кардед, агар патенти шумо ягон хел сӯхтагӣ набошад, аннулирован шудагӣ набошад, статус документа действительный нависта мемонад. яъне патенти мо действительно аст, ягон мушкилӣ надорад.